нархи патент қимат мешавад, вале шаҳри Москва ва фикр мекунам боз ҳоҷат ба гуфтан нест. ва ҳуҷҷатҳои заруриро ҷамъоварӣ кинен, қабул ки кардан. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. мавзӯи асосии имрӯзаи мо хеле ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст дар чӣ масъалае. бародаро, каседе ки доруҳои гиёҳӣ дар корай, видеоро тамошо кунен ва заказ кунен. ширкати шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. Инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. Федератсияи Русия аз аввали сол то имрӯз 26 000 патенти муҳоҷирони кориро, ки дар байни онҳо шаҳрвандони Тоҷикистон низ ҳастанд, барои огоҳ накардан дар бораи ҷойи корашон бекор кардааст. ҳамчунин вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия ба шаҳрвандон огоҳ карда гуфт: пешниҳод аз ҷониби Думаи давлатии Федератсияи Русия барои боло бурдани нархи патент дар соли оянда дар шаҳри Москав ва дар Санкт-Петербург дар рӯзҳои наздик, яъне дар моҳҳои наздик нархномаш мебирояд. хеле ки медонен, ҳар сол баъди соли нав нархи патент қимат мешавад, вале шаҳри Москва ва Санкт-Петербург чанд моҳ пеш аз соли нав мақсад нархномашон мебирояд ва Думаи давлатӣ дар ин бора қайд карда гуфт. дар инҷа приблизительна гуфта шудагие ки зиёда аз 10 000 рубл мешавад нархи патент дар шаҳри Москва ва Московский област. вале ҳозирашда ин чиз боз аниқ ва 100% дақиқ асоснок нестай. ва инчунин вазорати корҳои дохилии Русия барои лағви патенти муҳоҷирон огоҳӣ карда гуфт ки ҳар касе ки дар муддати 2 моҳ патентҳои худша ва трудовой договори худша ба вазорати корҳои дохилии Русия уведомление равон намекунад, аннулировать кардани патентҳо то ҳол идома дорад ва идома меёбад. ба ҳамин хотир ҳар касе ки ба нияти кору фаъолият ба Русия сафар мекунен, бародарои қонуна шумо хуб риоя кунен, яъне ки ба зарари худтон кор накунен. вақте ки патент карден, трудовой договорам бикунен ва ҳамин чиза ҳардуша ба шуъбаи маҳаллии зисти худтон рафта уведомлит бикунен, чунки дар муддати 2 моҳ агар ки накунен, патенти шумо бекор мешавад ва шумо то муддати 1 сол дигар патент гирифта наметонед. ин бод информатсияи нав мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. касе ки границаи Қазоқистон пересикат кардан мехоҳад, номерошон мебирояд, занг занен, ҳамин одамо шуморо границаи Қазоқистон мебаранд. Баҳром Одинаев нависонда: салом акаи Сорбон, дар бораи патентҳо камтар мефаҳмондӣ, барои чӣ ҳамаро аннулировать кардесанд? ҳамин аввали видеода мо махсус дар ҳамин бора гап задем ва фикр мекунам боз ҳоҷат ба гуфтан нест. трудовой договор кунен, патент аннулировать намешавад. Шоев нависонда: салом акаи Сорбон, граница пересикат карданда документ надошта бошӣ, обратно даромада метавонӣ ё ки не? ҳамин одамое ки мо рекламашон мекунем, шумо як бор занг бизанед, қадшон суҳбат кунед, ин одамо ба шумо гарантия метаҳанд, яъне ки одами боварино қати агар ки нараи граница вақти бедокумент бошӣ, имконият ҳаст ки тира ба Россия даромада намонанд. ҳамин одамое ки бисёр даромада метавонанд ба Русия, вобаста аз ҳамун таксиҳое ҳастае ки граница мебараншон. бисёри нафараш худшон мегзаронанд аз граница ҳамун клиентҳошона. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, хизмати алтернативӣ то ҳозир ҳаст ё ки нест? камтар маълумот медодӣ. бале, хизмати алтернативӣ ҳастай. пеш аз сар шидани призов шумо метавонед рафта номнавис кунед ва ҳуҷҷатҳои заруриро ҷамъоварӣ кунед, қабул ки кардан, пула дар суратҳисоби амонатбонк пардохт мекунед, баъд 1 моҳ хизмати алтернативӣ мекунед. ҷурабек нависонда: салом акаи Сорбон, парвозҳо маҳкам шидиянд. дар ҳамин бора масъала суҳбат мекардем. дар ин масъала канали дигарида видео ҳастай, даромада тамошо кунед, аз чӣ сабаб парвозҳоро маҳкам карданд. ҳамаша дар уҷа пурра фаҳмондагием. Марҷона Шоева нависонда: салом акаи Сорбон, ман бедавернес, метавонам фарзандома ба Россия барам. аз шавҳар ҷудо шидаем. не, мутаассифона наметавонем. вақте ки ҷудо мешавем, мақсад бе иҷозати падар, бе давернес шумо наметавонед ки бигиред фарзандора ба як ҷои дигар баред. ё падарам ҳамчунин бе иҷозати шумо наметавонад. умуман давернес барои кӯдаки хурдсол ва ноболиғ зарур мебошад. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон,
паспортҳои Россияро аннулирова доранд меган. Дар ин бора камтар информатсия медодӣ. дар ин бора информатсия нестай ва ҳозираш ин информатсия асос надора. аввали сол буд ки паспортҳоро аннулирова доштанд, аз сабабе ки дар учёт намемонданд мардум ва ду вариант доштанд, ё ки дар учёт мемонданд ё паспорта бекор мекарданд. ин чиз ҳозир дар амал нестай. хеле шид тишинае бародарон. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. ба ҳамин саволҳотон боша метавонем бинависонем. худованд хоста боша дар видеои дигар ҷавоб мегардонем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.